ассалому алайкум баъзаро. Мефаҳмонам ҳал кардаи муолилаи хатира. Барои ин мо бояд аломати баробарира ёки ҳамун знаки баробарира ҳамчун роҳ қабул кунем. Чӣ маъно дорад? Ҳаста знаки баробарӣ, ҳамин маънои роҳа дорад. Биёем менависем ай дасти чап номи ду одама, ай дасти рост номи ду одама. Ай дасти чап менависем номи масалан Умара. Умарда метиҳем аломати минус. барое ки ҳар як адад дар математика знак дорад, ё минус ё плюс аломат дорад мақсад. Ҷамъ одамо знак доранд, минус ё плюс. аломаташон ёки знакҳои одамо ёки ададо ҳама вақт ай дасти чап нависта мешавад. Менависем бо масалан Рамазон. Бин Рамазонда метиҳем знаки плюс. ай дасти рост менависем бо номи дигар масалан Абубакр. Абубакрда метиҳем аломати минус. Бо мемона Юсуф. биёем Юсуфда метиҳем аломати минус. Анаки қоидаи хеле касе ки раҳа мегзара аломаташ ёки ҳамун знакаш иваз мешавад. Агар минус боша плюс мешавад, агар плюс боша минус мешавад. биёед акана мира истода мебарем дар ҳамин масъаламон. раҳа менависам, мана раҳа нависам. Агар ман нависам Абубакр, ба назари шумо Абубакр раҳа гузашт ё не? Ниё кунем. Абубакр ай дасти рост буд. ай дасти рости раҳа буд. Анаки боша ай дасти чапи раҳа. ин маъноеро дорад ки Абубакр раҳа гузашт. Барои аломатиш чӣ мешавад? Иваз мешавад. буд минус мешавад чӣ? Плюс. менависем масалан Умар. ба назари шумо Умар раҳа гузашт ё не? Умар ай дасти чапи раҳа буд. ҳолиам ай дасти чапай. ин маъноеро дорад ки раҳа нагузашт. Барои он қадар аломатиш иваз намешавад. Минус буд, минус мемонад. менависем ай дасти роҳ масалан менависем масалан Юсуфа. ба назари шумо Юсуф раҳа гузашт ё не? Юсуф ай дасти рости раҳа буд. ҳолиам ай дасти рости раҳай. ин маъноеро дорад ки раҳа нагузашт. Барои он аломатиш иваз намешавад. аломати Юсуф минус буд, ҳолиам минус мемонад. мемонад Рамазон. Рамазон ба назари шумо раҳа гузашт ё не? биёед нигоҳ кунем. Рамазон ай дасти чапи раҳа буд. анака ай дасти рости раҳай. ин маъноеро дорад ки Рамазон раҳа гузашт. Барои он аломатшам чӣ? Иваз мешавад. плюс буд чӣ мешавад? Минус. анаки биёед ҳамин усула истода мебарем дар ҳалли муодилаҳо. Чӣ хел? ман яра кор мекунам. яке аз муодилаи оддитарина менависам. муодилаи оддитарин чӣ хеле? масалан минуси 20х ҷамъи 40 баробарди минуси 25 ҷамъи 80 шавад. қоидаи хеле мо х намегем барои фаҳмидани шумо, биёем мегем харгӯш. ин чӣ маъно дорад? минуси 20 харгӯш маънош қарздорем 20 харгӯш. плюси 40 маънош 40 сомон. минуси 25 харгӯш ҷамъи 80 сомон. қоидаи хеле барои ёфтани нархи як харгӯш мо аломати баробари шуд раҳ буд ку ай дасти чапи раҳ менависем харгӯшора, ай дасти рости раҳ менависем пулора. биё намихӣ кунем. раҳа нависам. ай дасти чапи чира менависем харгӯшора. харгӯшо ҳастан 20 харгӯш. 20 харгӯш ба назари шумо раҳа гузашт ё не? ниё кунем. 20 харгӯш ай дасти чапи раҳ буд, ҳолиам ай дасти чапи раҳай. ин маъноеро дорад ки раҳа нагузашт. агар раҳа нагузашт аломатшам иваз намешавад. минус буд, минус мемонад. бо ҳастанд харгӯшаи беғази 20 харгӯш. ҳастанд 25 харгӯш. 25 харгӯш ба назари шумо раҳа гузашт ё не? ниё кунем. 25 харгӯш буд ай дасти рости раҳ. анаки 25 харгӯша нависем ай дасти чапи раҳ. ин маъноеро дорад ки 25 харгӯш раҳа гузаштанд. барои он қадар аломатшон чӣ мешавад? Иваз мешавад. минус буд чӣ мешавад? Плюс. ай дасти рости раҳ чира менависем? Плора кун. ҳастаи 40 сомона. 40 сомон раҳа гузашт ё не ба назари шумо? ниё кунем. 40 сом буд ай дасти чапи раҳ. анака ҳастаи ай дасти рости раҳ. ин маъноеро дорад ки раҳа гузашт. аломатиш плюс буд мешавад? Минус. ҳастаи 80 сомона. 80 сомон раҳа гузашт ё не? 80 сомон ай дасти рости раҳ буд, ҳолиам ай дасти рости раҳай. ин маъноеро дорад раҳа нагузашт. барои он аломатиш иваз намешавад. плюс буд, плюс мемонад. анаки ҳисоб мекунем. просто чанд қадар харгӯшай, чанд қадар пулай, биёем ҳисоб кунем. қарз дорам 20 харгӯш, дорам дар хона 25 харгӯш. чанд харгӯш мемонад? 20 харгӯши қарзира метиҳем, 5 харгӯш дига дар хона мемонад. қарз дорам 40 сомон, дорам 80 сомон. 40 сомон қарзира метиҳем, мемонад 40 сомони дига. анака ана ин мисол чӣ маъно дорад? ин маъноро дорад ки 5 харгӯш 40 сомонай. нархи як харгӯш ҳастмай. барои нархи як харгӯша ёфтан мо тақсим мекунем пулора ба миқдори харгӯшо. мақсад 40 сомон тақсими 5 мешавад чанд қад? 8.
маънои ро дорад, ки ин нархи як харгӯш чанд сомай? 8 сомонае. Ин буд ай ҳама модулаи оддитарин. Ана ки биён ёд мегирем модулаи мушкилтара кор кардана. Чӣ хеле мушкилтар? Барои модулаи мушкилтар кор кардана ёд гирифтан, аввал фаҳмидан дар кораи маънои ҳавза. Биёин бифаҳмем. Мо ҳозир кур мекунам. Ина кур мекунам. Менависам маънои қавз чӣ маъно дорад. Агар ман ин қавз нависам, ҳамин маънои қавз дар математика агар аз зиндагӣ мисол биёрем, маънои халтара дорад. Ҳастаи халта. Биёин дар дуни халта менависем масалан 3 харгӯш бо 5 сомони дигар. Савол ба миёд меояд. Агар ман ин халтара бикушом, дар ҳамонҷо чӣ аст? Дар ҳамонҷо чӣ мебирояд? Аз дуни халта чӣ мебирояд? Аз дуни халта мебирояд 3 харгӯш 5 сомон. Розӣ ҳастед? Ба назари ман розием. Ана ки бибин, ҷудо аз як халта буд. Чӣ мешавад агар мо як халта надошта бошем, мо масалан 4 та халта дошта бошем. 4 халтае ки, ина 4 та халтае ки дар дуруни ҳар якташ 3 харгӯшияю 5 сомонӣ. Ҳамагӣ агар ҳамин ҳар 4 халтаро бикушоем, ҳамагӣ чанд та харгӯш мешавад? Агар 4 халта бошад, дар дуни ҳар як халташ 3 харгӯшӣ бошад, ҳамагӣ мешавад 12 та харгӯш. 12 та харгӯш. Агар 4 халта бошад, дар дуруни ҳар якташ 5 сомонӣ бошад, ҳамагӣ чанд сом мешавад? 20 сомон. Чӣ мо амира ёфтем? 4 кара 3 мешавад 12 харгӯш, 4 кара 5 мешавад чӣ? 20. Маънош ҳамин миқдори халтаора мо зарб мезанем ба ҳар як чиз дар дуруни чӣ? Дар дуруни халта. Миқдори халтаора зарб задем ба миқдори харгӯшҳо, миқдори халтаора зарб задем ба чӣ? Ба миқдори пул, ба 5 сомон. Ана ки анами идеяро ҳозир истода мебарем дар чӣ? Дар ҳалли модулаҳо. Биёед дига нависем, то ки шумо бифаҳмед. Агар ман нависам минуси 3 зарби минуси 5 харгӯш ҷамъи 6, бо ҳамун кора мекунем. Лекин дар ин миқдори харгӯшҳо чӣ аст? Маънош минус аст, қарзия мақсад. Биё зарб мезанем. Минуси 3 зарби минуси 5 харгӯш мешавад ҳамагӣ чанд харгӯш? Азбас ки ду та адади зарб шудааст ки аломаташон якхела аст, ҳангоми зарб агар дар ёдтон бошад, видеои пешина аст, хоҳем ки фаҳмед тамошо кунед зарбу ҷамъу тарҳу ададҳои мусбату манфира. ҳангоми зарб агар ададҳо аломаташон якхела бошад, мешавад плюс. Мешавад чӣ? Плюси 15 та харгӯш. агар минуси 3-ро зарб занем ба плюси 6, азбас ки ин ададҳоро аломаташон ҳархела аст, ҳархела бошад, ҳангоми зарб чӣ метиҳад? Минус. Минуси чӣ мешавад? 3 кара 6 18. ана ки биён ҳамин идеяро истифода мебарем дар ҳалли модулҳои мушкилтар, модулҳои хаттии мушкилтар. Чӣ? ҳастае масалан моша ана ки модулаи нигоҳ кунед. Минуси 3 зарби 4х кари 4 баробарди ташнӣ бо бошад масалан плюси 8 баробарди 5х ҷамъи 3. биёед масалан ҳал мекунем ана модуларо. Модулаи камтар мушкилтар аст. Барои ҳал кардани модула бо ҳамун идеяро истода мебарем. Идеяи чира? Идеяи раҳа. Маънош ай дасти чап менависем харгӯшора, ай дасти рост менависем пуллора. Лекин барои ин кора кардан, якумин коре ки мо бояд бикунем ҳамон вақт, бояд халтаора бикушем. Азбас ки дар ин модула халта аст, бояд якум чиқор кунем? Халта бикушем. Чӣ хел мекунем? Мекушем. Ина масалан минуси 3 ин миқдори халтао аст. миқдори халтаоро зарб мезанем ба чӣ? Ба миқдори харгӯшҳо ва ба миқдори пулло. Минуси 3-ро агар зарб занем ба 4х, ба 4 харгӯш, ҳамин 4 харгӯш мешавад чанд қа? Мешавад минуси 12 харгӯш. Зарб задем. ана ки минуси 3-ро агар зарб занем ба минуси 4 сомон, мешавад чанд сомон? Азбас ки аломаташон якхела мешавад плюси 12 сомон. ана мо халтаоро кушодем. иҷода ки халта ки нест, просто ай сар менависемшон. Просто менависемшон. ҷамъи 8 баробарди 5 харгӯш ҷамъи 3. ана ки халта ки нестай, бо ҳамун раҳай. чӣ маъно дорад? Мемонем баробарира, ай дасти чап менависем харгӯшҳоро, ай дасти рост менависем пуллора. ҳастаи 12 харгӯш. 12 харгӯш раҳ гузашт ё не? Нагузашт. барои чӣ нагузашт? Барои ки буд ай дасти чап, ҳолиам ай дасти чапай. Барои раҳ нагузашт, аломатиш иваз намешавад. Буд минус, мемонад минус. бо ҳастаи 5 харгӯш. 5 харгӯш раҳ гузашт ё не? биёем бинем. 5 харгӯш буд ай дасти рост раҳ, анака ай дасти чапи раҳ, значи раҳ гузашт. Азбас ки ҷои чӣ нест, значи плюс ай, маънош ҷои аломати плюс ай. мешавад ки чӣ? Минус. Аломатиш иваз мешавад. ай дасти рост менависем чира? Пуллора. ҳастаи 12 сомон. 12 сомон раҳ гузашт, буд ай дасти чап, ака ай дасти рост, мешавад минус. барои ки аломатиш плюс буд.
ҳаста 8 сомона 8 сомона раҳ гузашт ё не 8 сомон раҳ гузашт барои чи барои ки буд айдаси чапира анаказо айдаси рости раҳ аломати плюс буд мешавад чи минус бо ҳаста 3 сомон 3 сомон раҳ гузашт ё не 3 сомон айдаси рости раҳ буд ҳоле айдаси рости раҳ азан чи раҳ нагузашт барои аломати иваз намешавад плюс буд плюс мемонад анаки ҳисоб мекунем чира миқдори харгушора миқдори плора ё кунем қарздорум 12 харгуш бо қарздорум 5 харгуш ҳамагӣ чанд харгуш қарз дорум ҳамагӣ 17 харгуш бинависем қарздорум 17 харгуш қарздорум 12 сомон қарздорум 8 сомон дорум 3 сомон не қарзомон ҳисоб кунем ҳамагӣ чанд сомон қарз дорем ҳамагӣ 20 сомон қарз дорем дорем 3 сомон барои 3 сомон метем ку бо 17 сомон дига қарздор мемонем маънош қарз дорем 17 сомон анак барои харгуш ёфтан дар харгуш ёфтан миқдори плора маъноиро дорад ки минуси 17-ро тақсим мекунем ба миқдори харгушро ба минуси 17 любой адада агар ба худаш тақсим мекунем метиҳад чанд 1 ҷавоб мешавад чанд умедворум ки иро фаҳмидем бози ята дига мушкилтар баъд вай охирон мисол тамом 2 мисол дига монда ҳамқай тамом ин мисолро кур мекунем мисолро кур мекунем مثلا نخلي مثال مینوس 8 تاری مینوس 8 خرگوش تاری 3 ضرب مینوس 4 خرگوش جمع مینوس 5 خرگوش جمع 5 برابر دی مینوس 2 x مینوس 6 بیاین این را حل کنیم با مشکلی در چیه مشکل در که در این مدل با چی هست با خطا هست همه وقت و هنگامی حل کردن این مدل خطی یکمی کاری که میکنیم چیکار میکنیم خطا мекушоем ин чӣ маъно дорад кадомеш ки зарф аст зар мезанем ададе ки зарф шуд кадоме ки зар нашиста бенависем ша ин минуси 8 харгуш зарф шудеста ё не не баъди минуси 8 харгуш чӣ шуда га минус шуда га азбаски минуси 8 харгуш зарф нашудеста просто менависем ша ана минуси 3 боша зарф шудеста барои чи барои ки миқдори халтоай минуси 3 ра зарф мезанем ба минуси 5 харгуш аломаташон яхелай мешавад плюси 15 харгуш минуси 3 ра зар мезанем ба плюси 5 знакошон чи ҳархелай барои ки мешавад минуси 15 баробар иша переписать мекунем маънош просто менависем ша анаки бо ҳамун коро айдаси чап менависем харгушро айдаси рост менависем плора 8 харгуш раҳа нагузашт барои ки айдаси чап буд ҳоле айдаси чапа мешавад минус аломати вазна мешавад ҳастай 15 харгуш раҳа нагузаштиян барои ки мешавад плюс ҳастай 2 харгуш 2 харгуш раҳа гузаштанд барои ки айдаси рост будан анаки айдаси чапам мешавад плюс барои ки аломати иваз мешавад барои ки раҳа гузашт менависем плора 15 сомон раҳа гузаштак барои ки мешавад плюс плюсро менависам баъди баробарӣ ва 6 сомон раҳа нагузаштак барои он қадар минус ҳисоб мекунем миқдори харгушро қарз дорум 8 харгуш дорум 15 харгуш дорум 2 харгуш ҳамагӣ дар хона дорем 17 харгуш қарз дорем 8 харгуш метем қарзимонам мемонад 9 харгуши дигар 15 сомон тари 6 сомон мешавад 9 сомон харгуш баробар 9 тақсими 9 мешавад 1 анаки бачаҳо охирон мисоле ки ҳаст кор мекунем ҳамикати тамом ира ман кор мекунам охирон мисол ихе мешавад биён як китобча бигирем охирон мисоли хеле агар боша 2 тари x тақсими 4 модилаи хаттии касри мақсад 2 тари x тақсими 3 биёни мушкилтарша бигирам 5x тари 12 тақсими 4 5x тари 12 тақсими 4 5x тари 12 тақсими 4 тари x ҷамъи 1 тақсими 5 баробар 1 چه کار میکنیم یکمون مشکلی در چیه مشکل در اوه که برای استفاده بودن راهی متد راه باید که ما ای مخرج رو خلاص شویم مخرج یکمش 4 مخرج دویمش 5 مخرج سومش هیچی نباشه اگر در مخرج هیچی نباشه کو جا هم وقت یک میشه یک انا که برای خلاص شدن ای مخرج رو در معادله باید با مخرج عمومی بیاریم ҳамин ки ба махраҷи умумӣ овардем ку метавонем ки махраҷҳоро дигар нанависем ин кор мекунам фақат дар чи дар муодила бо ҳамон вақтое ки дар махраҷшон агар ададо бошанд
چه میابیم مخرج عمومی را. مقصد چی معنی مخرج عمومی؟ خونتون میاد چند مهمون؟ میتونه بیاد 4 مهمون، میتونه بیاد 5 مهمون، میتونه بیاد 1 مهمون. چند تا همگی مارژنیک یا که خوددوگ بخریم که مثلا چند تا همگی خوددوگ بخریم که هم 4 کس ده اگر 4 کس بیاد تقسیم کرده شود، هم 5 کس اگر 5 کس بیاد تقسیم کرده شود، هم 1 کس ده. روزی هستن که 20 تا همگی چند تا 20 دونه خوددوگ خرید نکنه. این میشه مخرج عمومی. من 20 تا انا چیکار میکنیم؟ تقسیم میکنیم با 4. 4 مهمون چند تایی میرسه؟ 5 تایی. 5 مهمون چند تایی میرسه؟ 4 تایی. اگر 1 مهمون بیا چند تایی میرسه؟ 20 تا. ایمان اگر 4 مهمون بیا 5 تایی میرسه، اگر کی 5 مهمون بیا 4 تایی میرسه، اگر کی 1 مهمون بیا 20 تایی میرسه. انا که این 5 ضرب میزنیم با چی؟ با 5x طرح 12 اما با سرعت مقصد مینوس بنویسیم 4000 میزنیم با چی؟ با x جمع 1 بعد برابر چند 20000 میزنیم با 1 میشه 20. با همون کروزی خالطه هستن، خالطه رو شده میکنه 5 تا خالطه در روش 5 خرگوش میشه 25 تا خرگوش. 5 تا خالطه در مینوس 12 سومونی میشه مینوس 60 سومون. مینوس 4 خالطه ضرب 1 خرگوش جه 1 خرگوش که چی نباشه میشه مینوس 4 خرگوش. مینوس 4 ضرب پلس 1 میشه مینوس 4 برابر 20. با هم کارو دست چپ می‌نویسیم خرگوش را دست راست می‌نویسیم پول را. 25 خرگوش را هم نگذاشته برای قلمش وزن می‌شود. 4 خرگوش را هم نگذاشته برای مینوس می‌ایسته وزن می‌شود. 60 تومن را گذاشته برای میشه پلس بعدی برابری می‌نویسم. از مقصد 4 تومن را گذاشته می‌نویسیم میشه پلس می‌شود. بعد 20 تومن را هم نگذاشته برای قلمش وزن می‌شود. دیگه چی نمیشه پلس این معنی رو داره که دیگه پلس می‌شود. 25 تا خرگوش تا 4 خرگوش می‌شود 21 تا خرگوش. 60 سومون جمع 20 سومون جمع 4 سومون میشه 84 سومون. 21 خرگوش 84 سومونه برای نرخ یک خرگوش یفتن 84 سومون تقسیم میکنیم با چی؟ با 21 میشه 4 سومون. معناش نرخ یک خرگوش 4 سومون. امیدوارم که شما فهمای برداره و همین تمام. خیر.